Лигаи футзали Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷиҳати оммавӣ ва ҷалби кӯдакону наврасон ба бозии футболи толорӣ лоиҳаи футзал дар мактабро роҳандозӣ намуд. барномаи мазкур аввалин шуда миёни хонандагони лицеи рақами 4 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардид. пеш аз оғози бозиҳо дар доираи барномаи футзал дар мактаб дар толори лицеи рақами 4 маросими ифтитоҳи чорабинӣ баргузор шуд. дар маросими ифтитоҳи барномаи варзиши футзал дар мактаб роҳбарияти Лигаи футзали Тоҷикистон, роҳбарияти лицеи рақами 4 ва дигар масъулини соҳа иштирок ва суханронӣ карданд. қайд гардид ки мақсад аз баргузории лоиҳаи футзал дар мактаб ин пеш аз ҳама шароити мусоид фароҳам овардан ба кӯдакон ҷиҳати машғул шудан ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим мебошад. имсол Лигаи футзали Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки якҷоягӣ бо мактабҳо лоиҳаи бузурге ташкил диҳад ва байни хонандагон футболи хурд гузаронанд, яъне футзал, ва ҳозир дар як мактаб мегузарад ва дар оянда мо байни ноҳияҳо кардани ҳастем ва баъдан ҷумҳуриявӣ. мо имконият медиҳем ки тамоми кӯдакон ба футбол машғул шаванд, хурсандӣ кунанд ва аз ҳама ино футболбоз ҳам набароянд, лекин аз байни онҳо ягон нафараш мешавад ки дар оянда шарафи футболи Тоҷикистонро баланд мебардорад. ба иттилои масъулин, лоиҳаи футзал дар мактаб дар соли аввал танҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе доир гардида 3 марҳиларо дар бар мегирад. дар марҳилаи аввал хонандагон миёни ҳамсолони хеш нерӯсанҷӣ мекунанд ва аз ҳар муассиса дастаҳои беҳтарин ба марҳилаи ноҳиявӣ роҳ меёбанд. дар марҳилаи дуюм ғолибони даври аввал миёни ҳам барои рохати марҳилаи сеюм ки марҳилаи шаҳрӣ мебошад талош меварзанд. лицеи рақами 4 ноҳияи Шоҳмансур яке аз муассисаҳои бонуфузи пойтахт мебошад ва ин даргоҳ 1500 хонандаро дар ду баст ба таълиму тарбия фаро гирифтааст. дар доираи барномаи футзал дар мактаб аз ин муассиса бештар аз 300 хонанда иштирок мекунад. Ман Абдуллоев Аббасир синфи 5А футбол имрӯз чемпионат дорем. Мо бо ҳамтимонам бо синфи 5Б бозӣ дорем. Ман мехоҳам ки ҳама бозиҳоамро бурем. дар оянда футболисти зур шавам. бозиҳо дар доираи барномаи варзишии футзал дар мактаб дар лицеи рақами 4 то 13 ноябр идома намуда ғолибони марҳилаи аввал дар баробари рохати марҳилаи дуюм инчунин аз ҷониби Лигаи футзали Тоҷикистон бо медалу ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ мегарданд. лоиҳаи футзал дар мактаб сар аз соли хониши соли 2023 анъанавӣ гардида дар миқёси ҷумҳурӣ доир мешавад. Лигаи футзали Федератсияи футболи Тоҷикистон дар доираи барномаи мазкур ният дорад то аз айёми наврасӣ кӯдакон ба бозии футзал машғул шаванд.